ассалому алайкум бародару, салом ба тамоми ҳамватанони азиз ва подписчикони канали Автолайф. пеш аз ҳама рӯзи ҳар яки шуморо ба хайру шодӣ мегӯям ва якчанд мошинои беҳтарина ба навор гирифтагим насиб карди боша барои шуморо пешкаш мегардонем. ҳама рӯза навора то охира тамошо мекунем, дастгиёра ба мисли ҳамешагӣ фаромӯш намекунем. касое ки бори аввал дар канали мо ҳастанд, албатта ки дар канал обуна шавен ва лайкҳои худатон дар видео дариқ надорен. саломат бошен, худованди меҳрабон ҳаматона нигаҳбон бошад. мегзарем ба тамошои видео. салому алайкум бародарҷоно ки ба сафедшави пӯст яъне пес меган танқисӣ мекашад. мана бародарҷоно мо барои шуморо овардем скидка тахфиф яъне эълон мекунем. мана метавонед дастрас гиред барои сафедшави пӯст, пигменту таблетка ва маз. инчунин барои касалиҳои писариаза маз, собун, барои ревматизм буғумдар мана намудо ҳаста. инчунин барои угри, доначаву наракҳои рӯя гум кардан, аджими рӯя гум кардан, ҷинҷ мезанад ку барои ҳамуно метавонед дастрас кунед. ва инчунин шумо метавонед аз ширкати мо дастрас кунед. номеро дар поёни видео. Lexus 570 бародаро хубнакта ҳолати беҳтаринаш тамошо кунед. 2018 солаи объёми 4.6 қати дизелай, 4 та балон навай, ҳамаи навортош кор мекунад. 5 та камера дора. Тамошо кунед бародаро. каседа маъқул мешавад. номро якара мемонам, занг занед бо якам барои шуморо пурра маълумот мета. сасяни беҳтарин шай. Оз ман маҷоша камера мекунам, тамошо кунед. оз як салонша мегирам, тамошо кунем бародаро. акай дарш ака дарш мекунем я салонша бигирам. ака файру тамошо кунем бародаро. оз як салонша мегирам. даро электрон, обогрев, мультирум, автомат, старт-стоп, кондиционер шах, монитор, автопилот, 73 000 пробег дора ҳамагӣ. тамошо кунем бародаро. касоеда мақбул мешавад. номро якам ҳаст, салонош қоидавия. оз як қафон мегиримаш. тамошо кунем бародаро. ҳолати беҳтарин ша. тамоми навортош кор мекунад. чор та балоншам навай. дизелай, ҳолати беҳтаринаш. нарх чанд тайрака? нарх $80,000 нархаш. номро якара мемонам, занг зани қайтон номидаи хубам мекунам. номрот боша канҷа. номро телефон тамига ака? 94 22 44 72. тамошо кунем бародаро, ҳолати беҳтаринаш.
Toyota Camry бародаро, Camry D хуб некта ҳолати хубаш тамошо кунед. 2010 объеми 2.5 кати. 4 та балонш навай каси да мақбул мешан, номер якара мемонам занг бизанем. Бу якам барои шумора пурра маълумот мета. 4 та балонш ҳам нав. ҳолати хубаш. Оз як самонш ҳам мегирем тамошо кунед. Дар шави кака дару шаҳуҷа махтуман. Ози як салон ша мегирем тамошо кунем. Салон кожае. Чухулу ҳама қоидави наван. Коробкашам автоматаи лукан дора. Ози як ай пеша мегиремаш тамошо кунем. Дару электран, обогрев. Мультирул, автомат, старт-стоп ҳам дора, консолиш ҳам яхай, лукам дора. Бензини холия уман газ зайдаг нест. Састани худи хубаш. нархш 140 та ирака, нархш 140,000 бо муомилаам дора. Номер якара мемонам занг бизанем. ҳаттон бо муомилаи хубам мекунам. ҳам номерои телефон та мегӯ ака. пешда ҳастам. номерои акани 118 88 72 12. тамошо кунем. албатта хуб шуд. Suzuki бародаро Swift тамошо кунед. 2008 100,000 пробег дора. ҳуҷҷатош солома ҳаст. нархш ҳам пешда нархи 68,000 тамошо кунед. кассирия мақбул мешавад. номер якара мемонам занг бизанем. бо якам барои шуморо пурра маълумот мета. ҳолати беҳтарин шаҳр. 4 та балоншам навай. Оз як салонша мегирам. Гараш хулф буде. дариш хулфай бародаро. тамошо кунед. навартош ози ма айтреза мегум. чи наварот дора. коробкаш автоматае. ҳамаи навартош кор мекуна. ай бо арзонам мешава. дароям электра дора. номер яка 38 88 73 73. Opel Astra бародаро 2000 сол объем 1.6 тамошо кунед. 4 та балонш навай. кассира мақбул мешавад. номер якара мемонам занг бизанем. бо якам барои шумора пурра маълумот метавам. ози ман инҷоша камера мекунам. 4 та балон нав. коробкаш механика. электра дора. коробкаш механик, навартош ҳамаш кор мекунад. тамошо кунед. ай бу кассира мақбул мешавад. бо муомилаам дора. нарх чанд та ирака? нархи аст раҷишонта. нархш 50,000 бо муомилаам дора. тамошо кунед бародаро.
من номру якара мемонам дар болои видео ватш бой филер бародаро хуб някта ҳолати хуби дигаш тамошо кунед 2008 объёми як гашқати касо як маъқул мешавад номру якара мемонам занг бизанед бо қатъи муомила хуба мекунад ҳолатиш беҳтарин ай 4 та балоншам навай оз як салоншам мегирам даро электран коробкаш автоматай старт-стопам дора ҳеҷка консонир ҳамаи наворташ кор мекунад лукам дора салони қафо қоидавӣ чихоло ҳам навам нархира чанд буд? нарх 67 000 не ҳуҷат тайинровкаш ҳаст номерошам қатчиай 1070 номеро якрани 187 44 43 88 хай бинем бародаро ҳолаташ хубай